дар шаҳри Хуҷанд чорабинии гурӯҳи фаъолон яъне фестивал ташкил ва баргузор гардид. Он дар маркази амрикоӣ дар шаҳри Хуҷанд дар доираи Go Viral Soul Start гузаронида шуд. Иштирокчиён фаъолони шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғ, намояндагони лоиҳаҳое буданд, ки сафорати Амрико дар Тоҷикистон дастгирӣ кардааст. Who are already doing so great in their fields, and we want to connect them with other people so that they can do more with their jobs and with their careers. So thank you for having me here in Khujand. Thank you. Yes. Салом. Мақсади Go Viral фестивал ин ҷамъ кардани экспертҳо аз соҳаҳои медиа, бизнес, культура ва технология мебошад. То есть ҳама экспертҳои ҷамъ карда ва якдигиршон ки шинос карда як платформаи нетворкинг сохтанд барои мо. И ҳам барои ҷалб кардани молодёж ба центри мо, чтобы ваҳо омӯзанд, ҳамин малакии донишонро зиёд кунанд. дар чорабинии мазкур мутахассисон аз бештари соҳаҳо иштирок намуданд. онҳо дар фестивал сарҷам гардида табодули таҷриба намуданд ва барои рушди касбию инфиродии ҷавонон саҳм гузоштанд. Азбаски фестивал дар фазои озод баргузор гардид, ҳар иштирокчӣ аз мутахассис бо мушкилот ва ё суоли худ посух гирифт. ман дар маркази амрикоӣ зиёда аз 1 сол омада истодам ва аз ҳамон рӯзе ки омадам ман волонтёр будам ва бисёр чизро аз инҷо омӯхтам. новобаста аз оне ки ман дар инҷо клабҳои худамро доштам, боз аз итеҳо, аз одамони аз амрико бисёр чизҳоро омӯхтам. иштирокчиёни фестивал ба 3 гурӯҳ тақсим шуданд. онҳое ки блогер шудан мехостанд ба ҳуҷраи алоҳида бо мутахассисон баҳс карданд. онҳое ки соҳибкори муваффақ шуданиянд ба дигар ҳуҷра ва онҳое ки рассомиву фарҳангро бештар дӯст медоранд ба ҳуҷраи алоҳида гузаштанд. дар ҳар гурӯҳи кори мутахассисон бо фаъолону хоҳишмандон табодули таҷриба карданд ва ба суоли иштирокчиён посух гуфтанд. фазои озоди фестивал шароити хуби муносибат бо забонҳои гуногун ба ҷуз аз забони модарӣ русиву англиси бароҳ монд. Типа блог, это блог воспитательный. Воспитываем не только девочек, мальчиков, но и на 3 бабушек. Стараемся. Понимаете, он уже будет скептически относиться к вам, как к серьезному кандидату. Поэтому я также, можно следующий слайд, советую перед тем, как искать работу, конечно же, применить лучше всего, в идеале применять смарт-цели перед тем, как искать работу и составлять резюме. Кто-нибудь сможет сказать, что означает смарт-цели? фестивали мазкур яке аз калонтарин на танҳо дар шаҳри Хуҷанду ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар кишварҳои Осиёи марказӣ мебошад, ки он аз ҷониби сафорати Амрико дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. бояд қайд кард, ки чорабинии мазкур дар асоси хуб будани муносибатҳои дипломатии кишварҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил шудааст. соли равон 30 сол пур шуд, ки Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико муносибатҳои дипломатии худро барқарор ва барои рушду намоии кишварҳо корбарӣ мекунанд. гузориши Мафнушпурова, Саид Мухтори Саиданвар барои барномаи Иттилоотии Хабар.